Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои говҳои бағзи зотиян, бародаро, говҳои ҷӯшои зотиян, говҳои қисир аз бозори Ҳоҷи Шарифай. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар шумо чизе ки маъқулай, ҳатман дар комментария бинависед, мо баҳри шумо иншоалло пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонту, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран. Худо нигаҳбонту, бародарои азиз. Бародаро, гови буғыз 28 000 сомониш мегӯяд. Беҳад гови фарбияй, мусалла кунад, шири бисёр меда метиҳад. Бозорда 21, 22 ҳазор сомониш кайсан, дар ин қад додагиш нест. Бародаро мегӯянд, гусалак на 20 литр шир бағызанак аст. Бағыз беҳад фарби фарби. Ишам, бародаро, ина гови бағыз чанд мега, ака? Иш, бародаро, сияш 35 000, 35 000 сомонӣ. Бозор чанд? Ҳар дуё 29 ҳазори, бародаро, бозор кайс аст, шуд қайд додагишун нест. И чанд моҳа бошад? Зард 6 моҳаи, бародаро, иёш 7 моҳа. 35 000 сомонӣ шумега, да 35 ҳазори шумега, да 29 надодаиш аст. Фарқ. Бародаро, говои бағыз 7 моҳа, иш ҳаштай, бародаро, ёш 7 моҳа. Тамошо кунед, роҳат кунед, бародарои азизи ғариб. Ина, бародаро, гови бағыз 11 000 сомониш мега. И чандум гусалаш бошад? Сеюм гусалаш, сеюм гусалаш, бародаро, 11 000 сомон. Бозор чанд чика? 9800, бародаро, бозор қайс ҳасташ, дар ин хат додагиш. Ин шир чанд қай дорад тақрибан? 6 литр. Ина, бародаро, худтон фаҳмидед, 6 литр дорад шир. Бо гусалаш мега мехӯрад. Гови ҷӯшо 9800, бозор қайс аст, бародаро, дар ин хат 9000. Ина, бародаро, гови ҷӯшо чандум гусалаша, яка? Чандум гусалаша? Дуюм гусалаша. Мода ё ғнаҷине, бародаро, дуюм. Ира чанд ҳазор мегӯй? 13 500 сомонӣ, бародаро. Бозор чанд чиқар? Бозорда 12 ҳазоруш кам, бародаро, дақиқа додагиш нест. 13 500 сомониш мега. Ин шир чанд қай дошта боша, ака? Бародаро, 8 литр шир мега дорад. 13,5-ш мега, бозорда 12 ҳазоруш кан, дақиқа додагиш нест. Ин гусалаш ғнаҷина. Бародаро, гови ҷӯшо қача ё ғнаҷина ё гусалаш ғнаҷина, бародаро. Ира чанд сум мегӯя, ака? 11 500 сомониш мега, бо савдо мешавад. Дуюм гусалаша, бародаро. Бозор ягон нарх ака? Бозор 10 200 қойсан. Бозорда, бародаро, 10 200-ш кайсан, дақиқа додагиш кайсан, дар 10 200 надодаисас, бародаро. Ин шир чанд қай дошта бошад? Ҳашта саҳар. Бародаро, саҳар бега 8 литр шир дора, бо ин гусалаш мехӯрад. Ина, бародаро, гови ҷӯшои ала ғанаҷинака муқачаё ғанаҷин 25 рӯзаи, бародаро. Ира нақша чанд гуфти, яка? 20 000 сомониш меда, бародаро, бо савдо мешавад. Ин бозор ягон нарх шикард? 15 ташкан. Бозорда 15 000 шикан, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ин шир чанд қай дошта боша, ака? Шир чанд қай дорад? 15 литр саҳар бега. Саҳар бега 15 литр, бародаро, шир дорад. 15 литр шир мега дорад. Ина бародаро гови бо ала ҷӯшоҳаиш. Ира чанд сум мегӯя ка? Чанд сум шуд? 17 000 сомониш мега. 17 000 сомониш мега буғазай бародаро. Ҳеч бозор ягон нарх шикара ка? 17 14 ним бозорда бародаро 14,5 ҳазор шкан. Дар ҳақиқат додариш нест, беҳад гови алаи калон ина. И чанд моҳа буғиз боша? 5 моҳ буғиза, 2 сола ва 8 моҳ шудаш. Ина 2 сола ва 8 моҳаи гов бародаро, 5 моҳа буғизай. Мошалло, ҳамаи чизша медонам ина бародаро. Гови сементал бордордаги. Чо кард? Буқай сементал қати. Ира буқай сементал қати мондагиам бародаро. Ина гови ҷӯшо бародаро, нархша 15 000 сомонӣ мега. И чандум гусалаша? Дуюмша. Дуюм гусалаша. 10 литр шир мега худашам соҳиби гов бародаро, мега 10 литр шир дора. Бозорда 13 нимаш кайсан, 13 бозорда 13 000 бародаро кайсанш мега даиқа додагӣ нест. 10 литр шир. Бақачай ғунаҷин? Ғунаҷин айна бародар. Рӯзи якум зоид. Нав 5 рӯза шидаст? Нав рӯзи якум зоидаги бародаро. Бегада зоидаги. Нав 4-5 рӯз шид. Салому алейкум бародаро, гови буғаз 95 гуфтӣ? 9300 савдо шуд бародаро. 6-7 моҳа боло ай. 9300 би савдо шуд. 9300 нав савдо шуд бародаро. Иша чанд мегӯя ака? Ишам хариде? Харидеше? Ина ира бародар. Ишам буғиза ё? Ирам буғиза? Ишам бародаро буғиза 8000 сомонӣ савдо шуд. Ишам буғиза бародаро. 8 моҳа. Ушам 6-7 моҳа, 6 моҳа бародаро савдо шуд. Ина бародаро ин гови аларам буғиза. Иша чанд мегӯя ака? Ира 80 чанд харид? 9000. 9000 мегӯя. 9000 сомонӣ мегӯя. Инам гови буғиза 6-7 моҳаи бародаро. Ишам ишам нархи мегӯя. Иша мо 7,5 ҳазор харидем бародаро. И калумша чанд гуса аст? Ё ахтуа? Иша мегӯям? Оҳо. 10300 сомон. 10300 сомон мега ишам буғиза бародаро. Чанд моҳа бошад? 4-5 моҳа бародаро. Ӯ дигари шава бурад гуфтем. Ина бародаро говои буғиз. Ина бародаро гови ҷӯшо. Пистунаш, гусалаш. Ғунаҷина ё? Бақача ё? Гусалаш бақача бародаро 13 13 13 000 сомониш мега бародаро. 13 000 сомониш мега бародаро. Бозорда гуфти чанд шикан? Бозорда чанд шикан? Бозорда 12 000 шикан бародаро, даиқа додагиш нест. Чанд гусалаш бошад? Дуюм гусалаш гусалаш бародаро 13 000 сомонӣ. Шир чанд қайда шуд? 8. 8 литр шир бародаро дорад. Ина бародаро гову ҷӯшо 22 000 сомониш мега. И чандум зоишай тағои? Сеюма ё? Агар буқара гирифта бошад, чорум шай. 9 январ ба қам. 9 январ ба қам мондагиай бародаро. И сеюм зоя бақай. Бародаро. Бақай семетала ё? 22 000 сомониш мега. Ай 10 литр боло шир дора мега. И бозор ягон нарх шикар? 18 та кам. Бозорда бародаро 18 000 шикан, даиқа туғри гирифтагӣ нест надоданаш. Гови ҷӯшо ба қачаш семитал. Ина бародаро гови ала бағазай панҷуҳа. Бағазай 16 ҳазор сомониш мега. Бо савдо мешавад. Ин бозор ягон нақш карда ка? Бозор ягон нақш кард? Сездаҳнимш кана бозор да бародаро сездаҳним ҳазор шуман. Дақиқа дудагиш нест. Гови бағаз ала 16 ҳазор сомониш мега.